Дар нишаст сараввал сармураббии мунтахаби Қатар Феликс Санчес Бас ба суолони хабарнигорон ҷавоб гардонд. Афғонистон дар замини Тоҷикистон ҳоло ба бохт рӯбарӯ нашудааст. Боварӣ дорам, ки ин дафъа низ бозии беҳтарини худро нишон хоҳад дод. Дар ҷавоб мо низ кӯшиш мекунем, ки се имтиёзи заруриро ба даст биёрем. Мо барандаи Ҷоми Осиё ҳастем. Бо ин иктифо нанамуда, барои расидан ба қуллаҳои аз ин ҳам баланд талош хоҳем кард, иброз дошт Феликс Санчес Бас. Аз ҷониби афғонҳо бошад, сармураббии даста Ануш Дастгир ва узви мунтахаб Файсал Шоиста андешаҳои худро бобати бозии интизор иброз доштанд. یک بازی متفاوت دیگر خواد بود نسبت به بازی هندوستان. با یک تیم قوی بازی میکنیم. ما هم آمادگی خود گرفتیم که ببینیم تا کجا میتونیم یک نتیجه بهتر بگیریم نسبت به بازی که در قطر بازی کرده بودیم و با 6-0 باخته بودیم. طوری که شما میفهمین، بازی قطر اولین بازی ما بود در مقدماتی جام جهانی. تقریبا 70% بازیکنای ما اولین بار در این stage بازی کرده بودن. خب، امروز تجربهشان بیشتر شده، تجربه بسته تیم بیشتر شده. ما در یک آب و هوای دیگر بازی خواد کردیم، در چمن مصنوعی بازی خواد کردیم و همچنان از بازی گذشته تجربه دریافت کردیم. Ёдовар мешавем, ки 19 ноябр соати 19 мунтахаби Афғонистон дар доираи бозии шашуми марҳилаи интихобии чемпионати ҷаҳон 2022 дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе бо тими миллии Қатар вохӯрӣ анҷом медиҳад.